шигр дар муддати 3 рӯз мо 4 та мошина фурӯхтем ки аз бародаро буданд, хаяди ташайхидам буд, хариди фурӯш кардам ва ё шаҳиди мардам буданд, фурӯхтем. Яъне ки аввал ахириш Парвардигор шумо сабаб мешавед. лайки комментариҳо, яъне ки дастгирии шумо Аллоҳ баракатон диҳад дар касбу кор, дар хонадонтон Парвардигор ҳеҷ гоҳ камбудия набине. дӯстон нигоҳ кунед, ин ин Toyota ки дидаисода, ин Toyota 2006 стар стоп, салониш бомба, механика ине ки номрош тоҷикӣ қарор дорад дар Москва, 95000 сомонӣ мега. хай бо суҳбати хуб мешавад. чо кадмед ки дар Тоҷикистон мехоҳед чунин мошин ба падаротона бигирӣ, агар ки мехоҳед чикор кунӣ, хитон дар инҷа истифода баре мошин яксола возиш кардагӣ, чӣ мегӯям ба утарӣ, ҳуҷҷат ҳама шароитош хуб. аз шумо чӣ як дастгирӣ видеоро хушро тамошо кунед, кадмед ки инчунин Toyota суворӣ кардагӣ, моторш 1.8, яъне коробка маробка ҳамаш дар ҷош, ҳамчунин мошин суворӣ кардагӣ медунӣ. ба он хотир тамошо кунед, лайк, комментария. аз ин бобоҷон, раҳмат бар падару модаратон барои дастгиритон. илтимос бахил нашем, ҳама вақт дастгири ҳамдигар бошем. чикор мекунем? мошина кадмет харидорӣ ба 95000 сомонӣ бароси намедонам чанд сум мешавад, ну бо чақчақ мешавад. раҳмати худо, видеоро панк кунед. авто чӣ мегӯям, авто бобоҷон 88 дар хизмати шумо. салому алайкум.